шумо автомобил дореду таъмирталаб аст, намедонед аз куҷо қисмҳои эҳтиётиро бо нархи дастрас харидорӣ намоед? Пас мо ба шумо кӯмак менамоем. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдудии корхонаи муштараки Зарафшон қисмҳои эҳтиётии воситаҳои нақлиёти боркашонӣ Крас, Мас, Белас, Хова, Тонгли, экскаватор, дастгоҳи кафшеркунӣ, дастгоҳи пармакунӣ ва дигар таҷҳизоти гуногуни тамғаҳоро ба фурӯш гузоштааст. Ногуфта намонад, ки фурӯш ва дастрас намудани қисмҳои эҳтиётии воситаҳои нақлиёти боркашонӣ пас аз гуфтугӯи ошкоро амалӣ мегардад. шитобед, зеро шумораи қисмҳои эҳтиётии автомобил каманд. Суроға шаҳри Панҷакент, ҷамоати деҳоти Косатарош, шаҳраки Суғдиён, идораи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди корхонаи муштараки Зарафшон. Телефон барои тамос 88 631 00 77. Такрор мекунам 88 631 00 77. пешравии кори шумо мақсаду мароми мост.